давлати ҳайталиён яке аз давлатҳое ки дар таърихи сиёсӣ, иҷтимоӣ ва этникии мардумони вароруд, мовароуннар ва хуросон нақши арзанда гузошт, ин ҳайталиён аст. ҳайталиён дар солҳои 80-уми асри чор Бадахшон ва қисмати шарқии Тахористонро забт намуданд. дар солҳои 40-уми асри панҷ бошад, Балх ва куллан Тахористонро ба даст оварда барои таъсиси давлати худ заминаҳо фароҳам оварданд. соли 428 милодӣ ҳайталиён барои васеъ намудани сарзаминҳои худ ба қисматҳои Хуросон лашкаркашиҳо мекунанд, вале онҳо дар ҷанг бо Сосониён шикаст мехӯранд. баъд аз ин шикаст онҳо сарҳадоти худро бо Сосониён мушаххас менамоянд. ҳайталиён бо Бадахшон, Хуталон, Бухоро, Бодғис, Чахониён, Марваруд, Балх, Кобул ва Зобул васл шуданд. аз ҳамин сабаб мо метавонем гӯем ки онҳо ориёӣ ҳастанду гузаштаи тоҷикони имрӯзӣ. бостоншиносон дар ковишҳои худ дар сари хосори Балҷубон 34 қабреро пайдо карданд ки он мутааллиқ ба асрҳои 5 ва 6 мелодӣ аст ва он ба давраи ҳукмронии ҳайталиён дар ин сарзамин рост меояд. онҳо дар солҳои 50-уми асри 4 то солҳои 40-уми асри 5 шимоли Ҳиндустон ва бархе аз воҳаҳои Туркистони шарқиро ба қаламрави худ ҳамроҳ намуда империяи бузургро асос мегузоранд. Яздигурди дуи Сосонӣ барои амнияти марзҳои худ ба қисмати шимолу шарқ дар давраи ҳукмронияш 3 маротиба лашкар мекашад. дар асри 4 ҳайталиён аз сарзаминҳои дар Ҳиндустон будаи худ маҳрум гардиданд. онҳо ду душмани асосӣ пайдо карданд ки яке хоқонии турк ва дигаре Сосониён буданд. Сосониён як замоне хироҷгузори ҳайталиён буданд ва дар солҳои 40-уми асри 4 ин хироҷҳоро дигар намепардохтанд. хоқонии турк варорудро то чоч забт намуд. шоҳи Сосониён Хусрави Анушервон ва хоқонии турк шартномаи ҳарбӣ-сиёсӣ баста барои аз байн бурдани ҳайталиён омода мешаванд. шоҳи ҳайталиён Ғотифар барои ҳифзу амнияти давлати худ кӯшишҳои зиёд мекунад, вале аз ҳисоби нобаробариҳо ва рӯбарӯ шудан ба як иттиҳоди бузург дар соли 563 ва ё 567 милодӣ давлати ҳайталиён расман аз миён меравад.